хушбахтона рӯзи финали конкурси мо аниқ шид ва гуфта шидагӣ нестае ки патент аз байн бурда шавад. Бисёр тағйиротҳои нав ба имзо мерасад ва дар қонунгузорӣ ворид мешавад ва агар нарай дар қайд намонӣ симкартара хомӯш мекунанд ва симкарта кор намекунанд. Ай Россия берун биромада наметонед. Хитон медонед ки барои табобат ман тез сафар мекунам, мерам бародаро. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, пеш аз шурӯъ кардани мавзӯи асосӣ оиди финали конкурс ба шумо маълумоти нав мерасонем. Хушбахтона рӯзи финали конкурси мо аниқ шид. Рӯзи 14 декабр ба вақти соати ҷумҳурии Тоҷикистон соати 21:00 дар ҳамин канал эфир мешавад ва мо финала мегзаронем. Нафарҳое ки мехоҳен билет харидорӣ кунен, айни ҳол билет ҳастай. 1,5 ё 2,000 дона билети дига мондагиай. Бародарое ки тамошо кардесен дастгирӣ кунен, бихарен ки билетҳо тамом шаванд. Нархи як дона билет 200 рублай. Бародарои азиз, агар ба аксия билет бихарен ба 500 рубл 5 дона билетон метиҳем. Ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумтона мепартоен ва чектона дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp-аш равон мекунен. Фаромӯш накунед ки мо то рӯзи 14 билет намефурӯшем. Ҳамин 2-3 рӯзи дига билетҳоро мефурӯшем, баъдан аз пайи тайёр кардани билетҳо мешем. Ҳамагӣ 63 дона призай. Ҳаракат кунед, финал қариб омад. Хостум дар як мавзӯе суҳбат кунам ки аз ҷониби тамошобинони канали мо бисёр дар ҳамин бора савол пешниҳод мешавад. Яъне оиди 3 сола шидани патент ё аз байн рафтани патент барои муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. Тақрибан 2-3 рӯз пеш як пешниҳод шид ба Думаи давлатии Федератсияи Русия барои аз байн бурдани патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ. Лекин дар ин бора ягон назар шидагӣ нест аз ҷониби Федератсияи Русия ва гуфта шидагӣ нестае ки патент аз байн бурда шавад. Ин танҳо як пешниҳод буд ва дар масъалае ки патент бояд 3 сола шавад, дар ин ҳолат ҳам танҳо пешниҳод шидагиай 3 сола мешавад ё ин ки не баъди соли нав аниқ мешавад. Чунки ҳама сола баъди соли нав дар тамоми ҷо тағйирот ва иловаҳои нав дар ҳама чизҳо ворид карда мешавад. Махсус оиди муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Русия бисёр тағйиротҳои нав ба имзо мерасад ва дар қонунгузорӣ ворид мешавад. Аз ҷумла боло рафтани нархи патент ҳама сола ба назар мерасад. Як бори дигар ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, тамошобинони азизу гироми қадр, оиди 3 сола шидани патент ва оиди аз байн бурдани патент ягон чораҳои қонунӣ андешида шидагӣ нестай ва ин чизҳо танҳо ҳозира шуда пешниҳод шидагианд. Мумкин қабул шаванд ё мумкин қабул нашаванд, ин чиз аниқ нест. Худо розӣ бошад, баъди соли нав бояд аниқ шавад. Тамошобинони азизу гироми қадр, ман хостум ки дар ҳамин мавзӯъ фикри ақидаи хидмат баён кунам ва як мавзӯи алоҳида карда баҳри шумо пешкаш кунам ки то бифаҳмед. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Дар ҳаминҷа як чиза қайд мекунам, касоеро ки ҳуҷҷатҳош тамом шидагӣ бошад, агар бихоҳад ки ба границаи Қазоқистон барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳо сафар кунад, шумо метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Шуморо бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебарад ва худаш кӯмактон мекунад ва бо худо хоҳад соҳу саломат меоед. Алишер Юлдошев нависондай. Ассалому алайкум бародарони азизу гироми қадр, ин фикри шахсии ман мебошад. Барои чӣ ҷавонон ин қадар аз хизмати ҳарбӣ мегурезанд? Мо бояд баҳри ватани худ хизмат кунем. Бале бародари азиз, дуруст қайд кардаӣ, марам ҳамфикри гапҳои ту мебошам. Мову шумо агар ватани худмонда хизмат накунем, мову шумо агар ватани худмона ҳифз ва ҳимоят накунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад. Ба ҳамин хотир бояд мо ҷавонон ҳамеша баҳри ватани худмон дар хизмат кардан омода ва тайёр бошем. Шералӣ нависондай. Ассалому алайкум. Акаҷон мегуфти билетҳои конкурс ҳастай харидорӣ кунем ё ки буд шидагианд? Билетҳои конкурс ҳастанд бародарони азиз. Шумо метавонед ки шанси худтона аз даст надода ин ҳами ҳозир бидроем билетҳотона бихарен. Чунки 2-3 рӯз пас мо дига билет намефурӯшем ва аз пайи билет тайёркунӣ мешем. Ҳаракат кунед, охири билетҳо омадагиай. Миралӣ нависондай. Ака дар бораи рассамошкаи телефон ҷавоб диҳен. Агар аз Русия телефон биёрӣ, рассамошка накунӣ. Маҳкам шавад, баъд боз ба Россия равед, боз дар он ҷо кор медарояд ё ин ки не, пешакӣ раҳмат.
бале бародарони азиз, вақте ки шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорен, ана ҳамун як моҳе ки мегзарад ҷои слоти симкарта, яъне ки симкартаҳои тоҷикӣ дига кор намекунад аз симкарта дар телефон, то ки регистратсия накунен. вақте ки шумо бо ба дигар ҷо сафар мекунен, бале кор мекуна. И ба мисли мақсад ие мебоша ки мисол ҷумҳурии Узбекистонам агар кадомед рафта бошен, ҳами гуна мебоша. вақте ки сафар мекунӣ, симкартата дар телефон мезани симкартаи узбекира ва агар нарай дар қайд намонӣ, симкартаро хомӯш мекунанд ва симкарта кор намекунанд. лекин обратно бо миёӣ дар ватан телефон 100% кору фаъолият мекунад бо симкартаҳои тоҷикӣ. як каси дигар нависондаи комментарияи баъзаҳо гапи чапи бад менависанд, нигоҳ накунен. ба пеш ба шумо савол дорам, барои аблава якчанд суханронӣ мекардем. аз ноябри 2023 пешакӣ раҳмат. барои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳамин қадар гуфта метавонем ки аллакай ба анҷом расидагиай ва ҳар касе ки дар комментарияҳои мо суханҳои бад менависонанд, мо ҳаволаи ӯ одама ба худованд меспорем. тамом. як каси дигар нависондаи акаҷон iPhone XR дар корпуси 14 Pro чанд сум бошад аз самошка маълумот медодем. аз ҳама қимат iPhone 15 Pro Max мо дина гуфтем дар видео, аз сални телефонҳо арзон мебошанд, аз 280 сомон то 350 сомон нархи регистратсия карданшон. як каси дигар нависондаи ма телефон ма Тоҷикистон гирифтам, рассамошка мешава. бале, агар аз Тоҷикистонам телефони нав харидорӣ кардагӣ бошен, бояд ки регистратсия кунен, дар қайд бимонем бояд. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, ма гражданини Россия ҳастам, ман ҳам телефон ма рассамошка мекунам ё ин ки не. телефони ман 2020 харидагиам, дар Тоҷикистон 10-15 рӯз меистам, ба ман лозим аст рассамошка кардан. нафарҳое ки ҳамчун меҳмон меоянд, не, қонун ба ӯ касо тааллуқ надорад. як каси дигар нависондаи салом, агар дутарафа гражданин бошӣ, бояд заграни русӣ кунӣ ё ин ки не. бале, нафарҳое ки двойное гражданство дорен, шумо ҳатман бояд загранпаспорти российский дошта бошен. дар ҳолате ки загранпаспорти российский надошта бошен, аз Россия берун биромада наметавонед ва агар аз Тоҷикистон ба Россия сафар кунен, заграни русӣ надошта бошен, шуморо ҷарима мекунанд. як каси дигар нависондаи ака ҳамун номерота парто алоқа даброем раҳмат. бародарои азиз, кадомед ки савол дорен, дар ҳамин комментария бинависонед. ба чӣ хотир ман номерои телефон ман намегум дар видеоҳо? ба хотире ки бисёр вақтҳо ман аз ватан берун қарор дорам. худтон медонед ки барои табобат ман тез сафар мекунам, мерам бародаро. як каси дигар нависондаи сабаби ба қайдгирии телефон дар чист? сабаби ба қайдгирии телефонҳо барои пешгирӣ кардан аз чандин роҳҳо мебошад. яке аз хубиҳош ҳамин мебошад ки мисол вақте телефони шуморо даздӣ мекунанд, дарҳол метавонед телефонатонро дарёфт кунед. искандар нависондай: ассалому алайкум додар, хизмати пулакира кай файрод мекунанд, кадом числода илтимос гап занед. нафарҳое ки хизмати алтернативӣ карданиен, шумо пеш аз сар шидани призов мерен муроҷиат мекунен ва худтона номнавис мекунен. дар ҳолате ки қабул кардан, тамом бародарои азиз. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, телефонро аз Россия харем, ҳамон ҷода рассамошка кунем мешавад? бале, шумо аз куҷое ки телефони нав харидорӣ мекунен, метавонед ки омада дар ҷумҳурии Тоҷикистон телефона рассамошка кунен. як каси дигар нависондаи имсол бародар дар Федератсияи Русия авф, яъне амнистия мешавад барои муҳоҷирон ё намешавад? ҷавоб гардонен. оиди амнистия кардани муҳоҷирон, оиди амнистияи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия ягон информатсия нестай. тақрибан 5-6 моҳ пеш гуфта буданд ки пешниҳод шидагиай бояд авфи муҳоҷирон бошава, лекин ба ҳамин хаб шидагиай ҳозирашда ягон қарор нест бародарои азиз. дар ин бора президенти Федератсияи Русия қонуне ки ба имзо расонид, баъдан аниқ мешавад ки киҳо авф мешавад ва кай авф карда мешаванд. тамошобинони азизу гиромии қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.